ҳанқа ёдит кардам ки دستانت را جمع کن. بابا چیته دست خالی آمدی. اینجا محبس می باشد. سمبوسه بیاری نمی شود. ای برادر самбусаро чо мекунӣ духӣ довардум در کجا هست؟ сайти бахтовар 22 подписаться кардам духим до бовар кун мезанӣ ку инами айдун мешава фаҳмидӣ келас мегум ҳамин чоршашма подписаться дошта боша я духши питем бисёр нигоҳи бад мудора салом алейкум. алейкум ассалом ва Сайҷон раҳматуллоҳ чихалис? раҳмат худо ба шукр Хайради ҷои мо ҳам меомада. зинда боша мо даъват шидем Instagram тон навистем сайтотонда ки биёед ба адати мо меҳмон шен мо ҳам подписчиктонем. ана шумо навиштаген Бале мо бале. бародар меҳмони шумо шидем ина омадем ку мебинем дастгири бачакои ваҳдат худ подписаться дорӣ Бале подписаться дорум дар Instagram, дар TikTok ҳамаш ҳаст. тикток наами мошалло молодец зинда саломат сарвана бош чӣ ном дорӣ Галерҷон. алержон гап нест алержон гап Судакаист. Сабаби камтар авто буданаш ториктар омадиста. хоб мошалло подписчики мо далерҷон як ҷаҳон ташаккур муборак шавад мана мо кистан пури духия бовар ана ин духира мо шумода туҳфа мекунем чӣ гуфтани ин подписчикода Подписчикода гуфтанем ки подписаться кунам, сайти шуморо дастгирӣ кунам. зинда боше Ҳам вақт дар саломат бари ҳамдигар бошем. зинда боше раҳмат раҳмат алержон Я пила чой кунем. иншолло насиб Майли. майлаш хоб ин бародар подписчики мо буда худуш моро даъват карда буда мошалло саломат бошам саломат бошам лабай хоб тамом анварҷон гап нест сахтара кишиқидӣ чанд қашид подписчикам ҳастӣ бача гап неста сайти духида фураймонҷона ин ному даро да кали одам сахтанӣ меша аввалаш ки худованд баракат дар касб кору иқболу обурӯ ягон вақт худованд хорд накунад аллоҳу акбар неки як чиз фураймонҷон мо ҷура аз рӯи қоида ҳамун подписатсара мебинем ҷура баъд вай мекунем бехафагида ин ҷура ин бо на самом деле бо ҳамин вай мара тамошо доштаем мошалло муборак шава амарҷон гап нест действительно ҷурот зур буда иҷа биё фураймонҷон муборак шава ҳам подписчик ҳам бояд устои зур ёфтем ана чӣ гуфтани подписчикои мода беҳтарина подписаться кунам духи зур дор гап нест барори кор зинда боша анварҷон ассалому алейкум чӣ хело дароима хуб асте созе саломатитон аза эй бача ҳама телефон дорем инстаграм дорем як сайти духӣ дорему бахтовар 2241 подписаться дорем намуда духиҳои оригинал туҳфатон мекунам надорем мекунем подписаться подписаться ҳам кунем як духигитон метавам агар подписаться дошта бошем як духии калонтон метавам я точка гирем ку шумо ҳамин ваҳдате акиҷо ҳамин дар ин шаҳр ё ки берун тарако брома самка машқ мерем футбол гӯштем волни молодец бахтовар 24 тоҷикам занӣ меша бале корон сити наброма ку подписаться кардем гап нест додарҷони ма як ҷон ташаккур саломат боши инаи духи айту додарҷон зинда боши саломат боше барори кор аз рости ту бародари ҷони ман ҳастӣ агар хазинаро ёбам ҳайкалта айтило месозам бародарам будӣ бародарам ҳастӣ бародарам мемонӣ